бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар маркази ноҳияи шаҳри нав нахуст субҳи барвақт ярмаркаи фурӯши маҳсулоти хоҷагии қишлоқ баргузор гардид. Ярмаркаи мазкур тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо мақсади паст кардани нархи маҳсулот ва дастрасии мардум ба маводи ниёзи аввал ташкил карда шуд. дар ярмарка хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳотии ноҳия маҳсулоти тару тозаи худро ба фурӯш бароварданд. сипас дар боғи марказии ноҳияи шаҳри нав чорабинии фарҳангӣ бахшида ба 22-мин солгарди ҷашни ваҳдати миллӣ баргузор гардид. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав зимни табрикоти хеш аз ҷумла қайд намуданд ки мо тоҷикон ки тарихан миллати фарҳангсозу сулҳпарвар ҳастем, зиндагии осоишта, тарзи ҳаёти озоду ором ва меҳнати созандаю бунёдкорона мақсаду мароми ҳамешагии худ ҳисобида ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ пеш меравем. маҳз ваҳдати миллӣ ба халқи тоҷику тоҷикистонӣ файзу баракат ва сулҳу суботро фароҳам овардааст. фарҳанги сулҳи тоҷикон ва сулҳу суботи имрӯзаи тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шариви кишварамон буда, он чун дастовардҳои истиқлолияти мо дар арсаи ҷаҳонӣ шӯҳрат ёфтааст. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ба як қатор кормандони касбу кори гуногун сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар чорабинӣ барномаи театркунонидашудаи шуъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабинӣ мутрибону сарояндагони кишвар иштирок намуда бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу пос доштани неъмати бебаҳои замонӣ соҳиби истиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд.